салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашда мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Daewoo Nexia ҳастай бародаро, германский, солиш 96, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин, краскаш нав, 4 баллони пачка дора, мотор, коробка ходовош 100%. мошин бе ягон расходи камбудия бародар. фақат мегирӣ ҳай мекунӣ, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 22 000 сомон мега. харидори аниқ боша бо савдои хубуш мекунад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти парраттара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошини навбатӣ бародаро Астраҷи дар кузови хетчбек, солиш 2004, сӯзишвориш газу бензин, кузов хетчбек, объем 1.6 инжектор, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин, краскаш тоза бародаро, мотор 1.6 чӣ хеле гуфтем инжекторай, состояниш бениҳоят хуб, ягон расходи камбудӣ надорад. газу бензин 100% кор мекунад. гази евро 4 задагай. мошин на ходу бародар, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Норак. нарша 68 000 сомон мега. харидори аниқ боша бо савдо мешавад. бародароне ки харидор ҳастед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед. дигар мошини мо боша бародаро Opel Vectra, солиш 95, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро состояниш бениҳоят хубай, ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка ходовош соз, краскашам ҳолати хуб дар қарор дорад. қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. нарша 33 000 сомон мега. харидори аниқ боша мега бародаро, камтар савдо ҳам дорад. касоне харидор ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯи экранда занг занед. илтимос беъзат занг назанед. касоне ки харидори аниқай, марҳамат рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. мошини дигари мо бародаро ВАЗ 21099, солиш 97, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро 4 баллони нави дискои престиж дорад. мотор 100%. қарор дорад дар ноҳияи Восе бародаро. техосмотр дошта, ҳуҷҷати солона не. нарша 10500 мега бо савдо мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, рақамҳои рӯи экранда занг занед ва дастгирро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед, ки подписатсия кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. мошини навбатӣ бародаро Astra F дар кузови седан ҳастай, солиш 93, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6 модул, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро газу бензин кор мекунад. мотор, коробка ходовош соз, 4 баллони нав дорад. аккумуляторашам нава 1 сола ҳуҷҷа дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нарша 18 000 сомон мега бародаро. харидори аниқ боша бо камтар савдо ҳам мешавад. марҳамат бародарои харидор, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти парраттара дастрас кунед.
ва касоне ки мошин, хона, замин, квартира ё чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Бардора як Toyota Corolla дорем. Соли 2011, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш автомат, ҳолаташ чӣ хеле ки наворадаи бардоро анами хел ҳолат дорад. Нав, состоянияш бениҳоят хуб, краскаш тоза, ҳуҷҷат, матоъ, коробка ходовӣ 100%, задагӣ умуман надорад. Мошин бе ягон расходи камолия бародар, фақат мешинӣ, ҳай мекунӣ, коробкаи автомат қатӣ. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 90,000 сомон мега. Мошинхаре мега конкрет набошад, бия ай пеш мошина бина, ҳай куна, маҳхӯша мега савдо мекунем назди мошинда, илтимос мега беҳуда танҳо занг назанӣ. Фақат мошинхаро, касоне харидор ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда занг занӣ. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шумо роҳои ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.